гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ аз ибтидо дар шароити шаҳри Хорух ва ноҳияи Рӯшон ҳамчун як абзори хориҷӣ баромад карда, бо барномарезӣ ва маблағгузории бевосита барои амалисозии манфиатҳои бегонагон дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъсис дода шуданд. Ин гурӯҳҳои тахрибкору мардумозор барои расидан ба ҳадафҳои ҷиноятии худ аз ҳеҷ қувваю восита рӯ наметобанд. Саркардагони ин гурӯҳҳо аз имконияти баъзе аз рӯҳониёни Кумитаи рушди ҷамоатхонаҳо низ истифода бурда, онҳоро барои халалдор сохтани вазъи умумии сиёсии ҷамъиятӣ дар вилоят таҳрик менамоянд. баъзе намояндагони ин кумита дар пояи олудагӣ бо тафаккури ҷиноятӣ аз рисолати аслии тарбиятгарӣ дур рафта, оиннома ва ӯҳдадориҳои мазҳабии худро барқасдона поймол намуданд. идома ёфтани фаъолияти кумитаи мазкур ба ин тариқа, инчунин бетарафӣ зоҳир кардани онҳо дар ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, таъмини волояти қонун ва монеа нагардидан ба зуҳуроти номатлуб паёмадҳои фалокатборро дар ҷомеа ба вуҷуд меоварад. 26 майи соли ҷорӣ дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби шуъбаи раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Одинаев Худоӣ Мавлоназарович, соли таваллудаш 1971, зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи Лангари шаҳраки Вомари ҷамоати Рӯшон, халифаи маҳаллаи мазкур, тарафдори гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ боздошт гардид. Номбурда бархилофи риояи арзишҳои волои ахлоқӣ ва маънавӣ ба ҷои ба роҳи рост ҳидоят ва роҳнамоӣ намудани пайравони тариқати исмоилия, баръакс яке аз иштирокчиёни тазоҳуроти ғайриқонунии 16-18 майи соли ҷорӣ дар ноҳияи Рӯшон маҳсуб меёбад. ин рӯҳонӣ аз асли воқеа бехабар бо дастуру супориши саркардагони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ Холбашев Холбаш, Ғуломҳайдаров Ёдгор ва Паллаев Кулмаҳмад тазоҳуротчиёнро барои муқовимати мусаллаҳона бар зидди намояндагони ҳифзи ҳуқуқ тавассути фатвоҳои ботилаш таҳрик намудааст. бо ин амали зишт иктифо накарда бо худ ғайриқонунӣ силоҳи оташфишони нави автоматик Калашников нигоҳ доштааст. инчунин ба иштирокчиёни бетартибиҳои оммавӣ кӯмаки молиявӣ расонида 17 майи соли ҷорӣ ба онҳо хӯрок омода кардааст. баъди саркӯб ва боздошти аъзоёни гурӯҳи террористӣ, ин рӯҳонӣ аз ҳамкорӣ бо мақомот сарпечида силоҳи худро бо нияти истифодаи минбаъда дар манзили истиқоматаш пинҳон намудааст. дар соли 1990 ман яроқ ба даст чӣ кардам, ои толид ба ҷо кардам. ои саҳнаи абдаон буд, шодолато ораз пеши ман омад, гуфт бачаҳо шуморо фарёд кардан, рав ама тайёрӣ кунед, ман мебинам. ман рафтам, Бахтибек Белчибек бояд бачаҳо тақсим кард. гурӯҳи ҷинояткоро будам, ман фаҳмидам ки ман хато кардам, рафтам у ҷо як феъла бошостанд, ои одама гӯш намекунанд, мисли вай Палаев Хулмаҳмаду вай Ёдгор Ҳабиб Мавлододу вай гӯш намекунад. мардам хел барои каш ҷамъ карда вай ҳеҷ каса гӯш намекунад. ду шабонарӯз вай раҳи Кулма Хорух Куло бастанд. ман дида дониста фаҳмидам, бо рафтам ҳамон ҷо ош пухтам. ман ҳамчун халифа бояд бачаҳоро барои рост ҳидоят мекардам. аз кирдори худ сахт пешаймонам. баъд омадам пеши мардум бахшиш мепурсам. амалу кирдорҳои ҷиноятии Одинаев Худоӣ, ки ба обрӯ ва эътибори рӯҳониёни расмӣ иснод овардааст, ба расмият дароварда шуда нисбаташ аз тарафи гурӯҳи тафтишотии фаврии прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастрасии моддаҳои 187 қисми 2, 182 банди А ва 195 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот дар ин самт идома дорад. ҳолати мазкур ва далелҳои раднопазири дигар нишон медиҳанд, ки гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ хишрӯҳои гуногун ва намояндагони касбу кори мухталифро гумроҳ намуда, бо тарзу усули истифодаи зӯроварӣ ва таблиғоти ҷанг аз ташкилотҳои ифротгаро фарқе намекунанд. тамошобини муҳтарам, лаҳзаҳое ки пешкаши шумо гардид, бидуни шак аз мақсаду маром ва ниятҳои муштараки зидди миллӣ гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ бо истифода аз рӯҳониёни маҳаллӣ шаҳодат медиҳад. ин наворҳо гувоҳи онанд, ки гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ аз хориҷи мамлакат маблағгузорӣ ва роҳнамоӣ мекарданд. манфиатҳои ватани аҷдодиашонро зери по карда, мехоҳанд бо шиорҳои дуруғин ва бофта Тоҷикистони азизро ба хоку хун оғӯшта созанд. ман ҳамчун халифа ҷавононро даъват мекунем, ки барои рост биёянд, дигар ба ин хел корот даст назананд, он ба давлати худ хизмат кунанд ва ранги мо гумроҳ нашаванд. дар аваз наметавонам ман худ гӯнагор исрор мекунам, аз кирдори худ сахт пешаймонам. ҳар нафаре ки хостори оромӣ, осудагӣ, сулҳу субот, хотирҷамъии мардуми шарифи Тоҷикистони азиз аст, бояд андеша кунад, қазоват намояд, зиракиву ҳушёрии сиёсиро ҳаргиз аз даст надиҳад.